пул хизматгори хуб вале сардори бад аст. пул инсонро бад намекунад, он танҳо нишон медиҳад, ки инсон дар асл кист. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. биёед таърих ва пайдоиши пулро дар Тоҷикистон гӯш мекунем. пул ин молҳои махсуси буда ба сифати миёнарав барои хариду фурӯш кардани дигар молу хизматрасониҳо лозим аст. ба сифати пул коғазҳои махсуси давлатӣ ва тангаҳо дар солҳои охир баромад мекунанд. солҳои пеш бошад ба сифати пул тилло, нуқра ва баъзе намудҳои сангҳои қиматбаҳо баромад мекарданд. пули тоҷикӣ асъор. пули тоҷикӣ имрӯзҳо сомонӣ мебошад, ки бо забони адабӣ онро асъор низ меноманд. сомонӣ 30 октябри соли 2000 ба муомила бароварда шудааст ва номи пули тоҷикӣ ба асосгузори давлати аввалини тоҷикон шоҳ Исмоили Сомонӣ гузошта шудааст. сомонӣ иборат аз 100 дирам мебошад, ки дар шакли коғаз ва танга мебошад. дар ҷаҳон сомониро бо рамзи рақами 972 ва номи кӯтоҳи ТЖС ишора менамоянд. таърих. тибқи кашфиётҳои таърихӣ пулҳои қадимтаринро дар сарзамини тоҷикистони имрӯза соли 1878 дар ноҳияи Қубодиён ёфта шудааст, ки онро бо забони шоҳаншоҳи ҳахоманишиҳо тааллуқ медонанд. асрҳои 4 ва 5 пеш аз милод. дар замони шоҳигарии Сомониён, ки ба сифати пули он замон дирам баромад мекард ва маҳз тангаҳои имрӯзаи Тоҷикистон бо ҳамон пули қадимаи тоҷикон номгузорӣ карданд. баъди ташкили ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон дар соли 1924 то 8 январи соли 1994 дар сарзамини Тоҷикистон чун дар мамоликҳои дигари шӯравӣ пули советӣ бо номи рубл дар гардиш буд. баъди соҳиб шудан ба мустақилият дар соли 1991 Тоҷикистон бо сабаби дар кишвар низоъҳои ҷангӣ будан имконияти мустақилона ҷорӣ кардани пули миллиро надошт. роҳбарияти давлат ба қароре омад, ки асъори замонавиро бо муомила бароранд, ки дорои ҳифзи баланд аз сохтани ва тасвири нишонаҳои миллӣ бошад. бинобар ин соли 1999 дар Олмон пулҳои нави тоҷик ба номи сомонӣ чоп шуданд. ҳамин тавр бо қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 415 аз 30 октябри соли 2000 банкнотаҳои 1, 5, 20, 50 дирама ва 1, 5, 10, 20, 50 ва 100 сомона ба муомила бароварда шуданд. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои муфидро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангола зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. сарбаланду хона обод бошед.